рӯзе аз рӯзҳо падаре савори хар бо писари худ ба сайру гашти шаҳр баромад. Ногоҳ аз пеши роҳи онҳо роҳгузаре омада мегӯяд: бачаи бечора, подшоҳакҳои майда майдақати чӣ қадари дигар роҳ рафтанд дар кор. Афгор шудӣ, падари беинсофат худаш савор кай парвои ту дора. Падар суханони раҳгузарро қабул намуда, писарашро ба хар савор намуда, худаш пиёда шуд. Каме баъд бо онҳо дигар одам вохӯрд ва гуфт: изо намекашӣ, бачаи ёш? Ранги подшоҳ ба хар савориву падари пири худро дар гирди шаҳр пиёда мегардонӣ. Баъди гапи роҳгузар, писар аз падараш хоҳиш намуд, ки ҳамроҳаш ба хар нишинад. Ин дам бо онҳо зане вохӯрд ва гуфт: оҳ, беинсофо! Ҳайвони бечора нафас кашида наметавонад. 2 нафар куҷо мешинед ба як хар? Раҳму шафқат ҳам дар кор? Падар ва писар бо такя бо суханҳои зан ин дафъа ҳарду аз хар фаромаданд. Ва ин дам шахси дигар бо онҳо вомехӯраду бо хандаю тамасхур мегӯяд: чӣ кор мекунӣ, хари хурдахорава, вақте ягон фоида надошта бошад? Хара барои тамошо додан гирифтӣ? Ва баъд аз ҳамаи инҳо падар дасти худро ба китфи писар мегузораду чӣ мегӯяд? Бинандагони азиз, ақидаи худро дар комментария навишта кунед, то ки ман мебинам ақидаи кадом аз шумо ба ҳақиқат рост аст.